نه اکا ورنم قدم روز نم جاک بگیم نم چند خبچه توجیکی جام توجیکو بسیارم لوبوی سایتو دا پارت افتادم صورتو رو ما صورتش گرفتم اکا هیچ کنار رفتم رفتم صورتش گرفتم اکا. ассалому алайкум дӯстон, шаб бахайр. Бахши дертар видео мекунам бародаро. Илтимос, манам маҷбур мешам, мусалмонам, тоҷикам, ҳамин навороро мекунам, ба хотири манам роӣ мекунам, муроҷиат мекунам. Дӯстони азиз, сурате дидай соде фақат ҳамин қамора гуфтам фамилияша ки Ҳусейнов Фе, яъне милиса намундай паспорт маспорт. Ҳозир ҳамин бача дар тарафи митишина дар ҳамо морг аст, дар кадом морга ишам аниқ нестай. Рақамое мебинӣ, рақамои масъулан, ҳамо бачаое ки мақсад тоҷикои бечора ҷамъ гир кардиян, дар ҳамон территорияш ба мо бурмадан. бачак дар морга и бача соҳибоша фақат ёфтан дар кор. Суратҳои асосиша битунед дар ҳамин телеграми ман будро бибинед бародаро, барое ки дар инстаграмонам удалитш мекунанд. Дар тарафи митишин я электричка задагиай, солиш таваллудш 2003. ҳамин қа информация дорем. хоҳиш мекунам видеоро максимально паҳн кунед, дастгирӣ кунед, соҳибош пайдо шаванд, ба хотире ки ба ман биёванаш намедонанд аз гиҷоай ки ҳастай, чи ҳастай бача. аллоҳ раҳмату мағфиратш кунад ба аҳли байти сабр ҷамил. валлоҳи биллоҳи талоҳи ба хотири худо, ба хотири миллат мекунам бародаро. манам 100 коро дорам, не ки меброянд, маҷбур мешем то ҳамин соҳибоша биёвану чикор кунанд, ҷамъ мегирӣ кунанд, роиш кунанд. алҳамдулиллоҳ иҷа масъуло посолство чи ҳастааст, консулия ҳастай, аммо мутаассифона бо ба ҳама ҳамин нигаҳ накард, связ наметунанд, номрошо ёфта наметунанд, ё ки намефаҳманд. бо ба мо ҳаракат мекунем ки ба қадри имкон дар бари мардуми тоҷик бошем. аллоҳ нигаҳдор.